Весохи, ака беохи, я мину беохи, ака очрат, я сат теохи, бача бема, сат. Я мину бе, ака доктор асал мумкина, сат баса бе бача. Асал ака доктор мумкина. Бача, чи ҳай ои мекунӣ? Иже ту проходной двора, ё докторхона. Бахшиш навбат як 6 нафара гирифтим, ма пеш омадам. Ассалому алейкум. Наза ака доктор созе саломатиё наза ҳами ростига ма ҳами хе баъзе одамода ҳайрон мешавам да созе ака тинҷе ҳами ки чӣ ном дорад ки Мирзоев айку я доктор ҳами пеш авай рафтан мега ки гӯшта мебурем мега гӯшта мебурем мега ма ҳайрон мешавам чӣ ба гӯшти мара мебурда у мардак гӯшта мебура мебура мега чо карай гӯшта охи нема ака доктор як ҳафта шид як ҳафтаи дароз ҳами гӯш ҳами хе дар мекуна хов нестам шамо ака кам бояд доктор метарсам ҳами рӯз омадам як ҳафта шид ҳами дуруз шарах парак тарах парак шарах мега як 4 та кран дуруда кор кардустай хели кор кардустай дард кард пеши ҳамаи Мирзоев омадам мега ки гӯшта мебурем нахо гӯшти соза бубуран хай ҳами хеги дуруз дард мекунад бериш дар накадестай ин Мирзоев хирург хирургора коршон ҳамеай фақат ҳами мебуран медузан дига кор надоран коршон ҳамеай вайра яке додарҷон ту зиқ нашав ту ҳеҷ вақт зиқ нашав ҳозир ман як дору дорум метум та ҳар саҳар дутӣ бухӯ акай доктор и доруро бухӯрам баъд гӯшам соз мешав не гӯшат худаш мехалта Садиҷон лабай охи аэропорт расидем ту каймада билет мегирӣ бе билет куҷо меравам отиҷон ма барвақт билети тира гирифтам ка гирифтӣ қадам ба қадам қатимаи ку ина ай авиакасе Шаҳноза чӣ хеле инами 5 дақиқада билети тайёр мекунам номерҳакои азизи ма агар барои шумоам билети самолёт дар кор боша марҳамат ватсапи авиакассаи Шаҳнозада занг бизанем дар 5 минут соҳиби билет мешавем рафтем бачум ҳамин не гуфтум не ака хиёлшон ки ака чи мо наметонем ман гуфтум немерам муборак шава бовар ки ҳамин саҳар дидам та ака хай дари ҳамсоягарӣ гуфта сел али ош рӯбарӯ ӯ ҳамсояда ҳами фас бурдеси хеле фикр накард ки як фикр накард я мода биёрӣ гуфтам ки намебурум амра чо кади бӯи хинасер несатинҷе дилшоҷон ҳами очам гуфт ки ҳами як лали оша бар хуни ҳамсоя нақс кади хай дари ҳамсоягарӣ ӯ ҳамсояда бурдӣ ку мо ҳам ҳамсоя будем наовардӣ ку ҳам духтари майдакишай ку оши гирифту айкашалу қипид чува оши шумо гӯш надора ака мон ту ҳамсоярамон ҳами як айхидат бо одами таҷриба дида мегӯм ки яда маслиҳат гирам мегӯм ки бизнес кушом ака бизнес кушом ҳама ҷурум бизнес кушодагиан ака нехема ҳами ҷурум чӣ ка медорам ака ака мегӯм ки бизнес кушом ранги ҳами рафиқом мисол чӣ хелай дилшоҷон иҷи биё ту як банки салёнеро кушода наметонӣ ай куҷо бизнес мекушоӣ ака